Ассалому алейкум дӯстони азиз. Чиқадре ки мебинед анами гӯспанди ман дута бачача таваллуд кардай. Баъди абед қариби намози шом анамиха дута бачачаи сафеда ки хушрӯча таваллуд кардай. имрӯз рӯзи бобаракат барои ман. анаки ёя дӯстони азиз, ман хона мебараму қоқ мекунам шона. 2-3 соат қоқ мекунам шона. баъд бо пеши очаҷоншон мебиёрам. И барачаҳоро шири гов додан мумкин нестай, барое ки инҳо агар шири гов тӣ тез мебаранд. барои ҳамин и ҳамин шири модари худшон ёро аввал хона бурда акиҷа гармай ҳароратша сӯравно ё нав таваллуд шудагиян таран ёро бурда қоқ кардан дар кӯрай, баъд ба пеши очаҷоншон овардан дар кӯрай. шир хурдистан. анаи майдачаи ман ки шир метимша бетоқатӣ дора. ман свеча гирём кунам. анами нигоҳ кунӣ. анами майдак буд. анами хе калонакш кардам. майдак буд. чени анами буда. чени анами сафедако буд. калонак кардамша. ёшра каҳ додум, оби гармак додум, чун ҳар вақта мо дар намози шом анами хел ни хонаҳои мо не калидори дароз хонамай нами калидори дароз кати медурам. хонаҳом дута дар доранд. анами хел каҳ канда тайёр кардам. анами хел мурғомам гаштестиянд дар инами ҷо ки иншоалло рафта намози шома мехонам. анами такарам хидм калон кардаҷиям 2 сола ҳай. анаи боқимондаи гӯспандо ҳама каҳ хурдистиям. анаи бузичаи майдаҳаки мо. анаи сафед очаш. анаи хушрӯчаи мо нав таваллуд шудагиян. чӣ хеле мебинед? нав таваллуд шудагиян ё ҳар дуяш. ҳамин хел ширин мешавад ки ҳамин дугони ай ҳар ди тараф мемака ҳамин як манзараи бениҳоят зебо дар назари одам метовад. одама ҳавасш мекунад. ман нағз мебинам. анами бачачаҳошона беҳад нағз мебинам. ино уже 2 моҳа калон шудагиян. иш бузича ҳай. картошка хурдистай. ёд гирифтай. дӯстони азиз, имрӯз 14 декабрай, рӯзи душанбе. ина барачаҳома ман хона овардам. инами коробка да каҳ гирифтам. да каҳ мондам шона. да пеши батареи гармак. анаки ёро ман 4 соат қоқ мекунам. ба мебарам пеши очашон. چه خیلی خوش رو چه نگاه کنه
дугоника таб тарам иёра то қоқ шиданшона ман михеда хона нигоҳ мекунам қоқ мекунам шона дастгирия фаромӯш накунен духтарои азиз анами меҳнатои мая бинен подписатсия кунен комментария монен раҳмати калон ки видеома тамошо карден ба анами барачаҳои хушрӯи имрӯза видеора ба охир мерасонам боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон